Что так? В тосте это? Нет, интересно. Да расскажи. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадин ба канали мо. Имрӯз берун шамол ҷуда неки офтобаки хушрӯю шамол трезо пӯшидагӣ аст. Кай ман ин трезаҳоя мешида бошам, чангоя тоза мекарда бошам, ай берун гӯем. Ман инҷода ящикода картошкаҳоя гирифтам, то ки ошхона наздик бурда монем. Инош месе, инош хеле камтар хеб бинен задагию вашдагӣ пеш хӯрока гуфта. Ҳозир иноя истифода барам, иноша ҳамаша парада карда, хушту карда мондам. Хай оста-оста ай ҳамин мегирем. Ва инҷода пиёзаша гирифта тайёр карда мондам. Ва чӣ хеле ки дидем бо пирашки тайёр кардам ман. Ана михел дӯстони азиз, пирашкиҳои мо тайёр шудан аллакай. Ана ҳамақа як табақ шудак. Ҳамаша гӯем ҳамон пюре тайёр кардагӣ, ҳамихел ровна ҳамин вай пюре ҳам зуволаҳода расид ва зуволаҳоям пюреда расидан, ягон чиз зиёдтӣ накарда гӯем бо пурагӣ. Ана михел. Ва боз як чизи дигараш хуби ҳамин зуволаҳое ки мегирем да яхдон мемонем, ҳаминаш ки масалан вай хамир бо пурагӣ нағз мерасад гӯем. Баъд ман хел воздушн мебиёд, бинен чӣ хел мулоим мебиёд, ҳам хел ваяш ки аҷоибот аст. Мана бинен, манам хеле чизако мешад, аҷоиб мешад. ҷо трезаи камтар кушода мондам ки то ки бӯи рӯған равад. Абед шудаги аст, шавҳарма интизор. Берун умуман хунук не. Офтоба бинем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед мо хонада шиштем, свето нестан, светора куштан, намедонам ростика барои чӣ. Дида як ним соат шуд ки светора куштан ва мо салмон кати шиштем, хона хунук шудак. Вай кунум, вай хестам камтар пиёзои майда будан, таги вайда карзинка шуда, ҳаваёро ҳамаша вай кардам. Тоза кардам, дар як контейнер гирифтам ки то ки масалан аз ҳадди баъд майдача ҳастан,
ягон вақти саросим магида дар кор мешад. Барои ҳамин ҳамааш тоза кардам мондам. Ва рости гап хостам каме дам гирифтан, лекин Салмон намемонад дам гирифтан, бедор шита нағма бозӣ карда. Чӣ хел хоб мери вақте ки ин хели нағма бозиҳо мекунада. Гап зан кани Салмон тра. Сар хулигани чапакни охай боз раҳи рост кати намефурӯӣ. Раҳи роста монда. Инҷода Салмон иркамаргади недам бозӣ кадеста. Ма бовар дорам ки бо бисёриҳо менависанд ки бо чизи духтарона пӯшонден гуфтам. Охи ҳаво хунукай дӯстони азиз, чизи гармак мепӯшонамша. Барои ҳамин хотир кастим чаю хеле чизо ино нағзай ғафсакан барои ҳамин хотир мепӯшонам. Бо гармиҳо шавад формои худша мепӯшонем.